салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. бахши омӯзишро идома медиҳем дӯстони азиз ва мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям ки имрӯз қисми дуюми омӯзиши мо шурӯъ мешавад. омӯзише ки ном дошт 9 қонуни асосии муваффақият барои зиндагии беҳтарин ва мо омада будем дар қонуни панҷум. қонуни панҷуми мо дӯстони азиз ном дорад одатҳои хуби корӣ. ки будани мову шуморо одатҳои мову шумо муайян мекунанд дӯстони азиз. агар ки мову шумо одатҳои хуби кориро дар шахсияти худ тарбия карда тавонем, ин барои мо кӯмак мекунад ки дар ҷои кор мо назар ба дигар одамон осонакак пешравӣ карда тавонем. ин кадом одатҳоро ман дар назар дорам? Масалан, лидер будан, як масъулията ба оҳдаи худ гирифтан ва ана ҳамон масъулияти иҷро кардан. Масалан, як корро шурӯъ кардан, ҳамон корро то ба охир бурда расонидан. Масалан, амонат қабул карданро омӯхтан. Масалан, ягон дӯсти шумо, ягон ҳамкори шумо барои шумо ягон суханеро, ягон амалеро амонат мегузорад ва барои шумо гап мезанад, ҳатман ин амонатро шумо шахсияте бошед ки қабул кунед. ана ҳамин хел одатҳои хуби кориро вақте ки шумо дар шахсияти худатон тарбия менамоед, барои шумо пешравӣ кардан дар ҳама соҳаҳо осон мешавад. одати шашуме ки дӯстони азиз мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям, ин ном дорад муносибати позитивӣ ба ҳаёт. бинед дӯстони азиз, медонам ки зиндагӣ пур аз печутобҳои зиёд аст. медонам ки мо шумо бениҳоят зиёд азоб мекашем, дар мушкилиҳои зиёд ҳастем дар зиндагӣ. шикаст мехӯрем, боз аз ҷои бархеста давом медиҳем, боз шикаст мехӯрем, ба мо ҳеҷ кас бовар надорад, коромон пеш намеравад. ҳамин хели ҳолатода мо шумо бисёр меғалтем. лекин як чизро ҳама вақт дар назар доред дӯстони азиз, ки агар ки мову шумо ҳамин хел ба зиндагӣ танҳо ҷиддӣ муносибат намоем, танҳо одами серьёзӣ бошем, ин зиндагӣ мову шуморо пачақ мекунад дӯстони азиз. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. барои ҳамин шахсияти шудан дар кор ки ҳама вақт позитивӣ ба ҳаёт назар кардан дар кор ва ҳама вақт позитивӣ муносибат кардан дар кор. як чизро фаромӯш накунед ки киштӣ ғарқ мешавад ҳангоми он не ки ба болои об меравад. ӯ ғарқ мешавад ҳангоме ки ӯ дар дохилаш об аст. яъне ҳодисаҳое ки дар гирду атрофи мо ба вуқӯъ мебиёянд дӯстони азиз, ягон ролро бозӣ намекунанд. онҳо барои мову шумо ягон хатар, ягон зараре расонида наметавонанд. муҳим он аст ки дар дохили шахсияти мо чӣ аст. муҳим он аст ки дунёи ботинӣ, дунёи дохилии мо ҳамин ҳодисаҳоро чӣ хел қабул мекунем, чӣ хел реаксия медиҳем. ана ҳамин бениҳоят муҳим аст. ва одати ҳафтуме ки дӯстони азиз барои мо шумо лозим аст, ин сохтани имиҷи мусбӣ. барои муваффақ шудан дар зиндагӣ бениҳоят барои мо шумо лозим аст. имиҷи мусбӣ гуфтани гап чӣ? аввалин дараҷа ҳолати хуб, прическаи олӣ, сару либоси дар сатҳи баланд, хушбӯӣ, яъне шахсияте бошед ки ба худатон бо ана ҳамин ҳолати беруниятон дигар шахсиятҳоро ба худ ҷалб кардан омӯзонед. бисёре аз одамона ман мебинам ки бениҳоят ботинан, дохилан шахсияти олӣ ҳастанд, аммо дар берун, дар симои зоҳирияшон имиҷи мусбӣ надоранд ва ин аз як ҳолат ҳам метавонад ки мо шуморо пеши роҳи муваффақ шуданамонро гирад дӯстони азиз. барои чӣ? барои он ки шахсони муваффақ ҳама вақт дар гирду атрофи худашон ҷамъ мекунанд шахсоне ки имиҷи мусбӣ доранд. ва ман мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки имиҷи хубу диққат ҷалбкунанда метавонад ки роҳи шуморо барои пешравиҳои бузург кушода намояд. инро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. одати ҳаштуме ки барои шумо мехоҳам муайян кунам дӯстони азиз, қонуни ҳаштум, ин идея аст. бинед дӯстони азиз, мо наметавонем ки дар як рӯз зиндагимонро иваз кунем, лекин мо метавонем ки дар як рӯз як идеяра дар сармон инкишоф диҳем, ташаккул диҳем ки ана ҳамин идея дар оянда метавонад ки зиндагии мо шуморо чӣ кор кунад? куллан
иваз намояд. Барои ҳамин шахсияте бошед ки доим идеи бошед, идеяҳои нав ба нав ҷӯед. Ва ман мехоҳам барои шумо гап занам ки идея дар кадом ҳолат мебиёяд. Дар ана ҳамон ҳолате ки шумо болои шахсияти худатон бисёртар кор мекунед, ба варзиш машғул мешавед, дар омӯзишҳо иштирок мекунед ва ҳатман китоб мехонед. Ин бениҳоят муҳим аст. Як идеяи хуб метавонад ки зиндагии шуморо куллан иваз намояд. дӯстони азиз, инро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем. Ва одати нуҳуме ки ва охироне ки барои мо шумо лозим аст барои муваффақ шудан, ин интизом аст, яъне дисциплина аст. бинед дӯстони азиз, интизом ин анҷом додани корҳое аст ки мо шумо намехоҳем. танбалиамон мебиёяд барои ба даст овардани он чизе ки мо шумо дар зиндагӣ мехоҳем. агар шумо хоҳед ки дар зиндагӣ шахси муваффақ бошед, шумо бояд корҳоеро анҷом диҳед ки дигарон намехоҳанд анҷом диҳанд, дигарон танбалӣ мекунанд. ва ман мехоҳам барои шумо гап занам ки аввалда барои шумо мушкил мешавад. дар моҳҳои аввал, дар соли аввал шумо бениҳоят сахт азоб мекашед то ин ки ана ҳамин интизома дар шахсияти худатон тарбия кунед. лекин хубаш он аст ки як сол азоб кашем, чем он ки давоми то охири умрмона барои зинда мондан биҷангим. ин бениҳоят хубтару беҳтар аст. барои ҳамин шахсиятое бошед ки тӯли як сол дар худатон дисциплинаро ҷорӣ кунед, тӯли як сол корҳоеро анҷом диҳед ки то ҳамин вақта барои шуморо танбалитон меомад, то ин вақта шумо намехостед анҷом додан, шумо медонистед ки ҳамин корҳоро анҷом додан лозим аст, лекин намекардед. барои чӣ? барое ки лен буд, танбалӣ буд. ва ҳатман шахсияте бошед ки иродаатонро қавӣ гиред ва ана ҳамин интизомро дар худатон тарбия намоед. ва хубаш як сол барои тарбия кардани одатҳои хуб азоб кашем, чем аз он ки як умр барои зинда мондан ҷангем. ин сухане ки дар боло гуфтам. ва мехоҳам дар охир барои шумо гап занам дӯстони азиз ки дастгирии шумо пешравии мо аст. ина ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. барои ҳамин ҳатман ба сомонаҳои мо обуна шавед, канали моро ба дӯстонатон тавсия кунед ва наворҳои баъдиро интизор шавед. ман бениҳоят дастгирии калони шуморо интизор ҳастам дӯстони азиз, ва наворҳое ки ман пешкаш менамоям, ин миссияи ман аст, ин мақсади бузурги ман аст дар зиндагӣ. он чизе ки ман худам биомӯзам барои шумо омӯзонам куллан ройгон. ва бовар дорам ки яке аз ҳамин наворҳои канали мо метавонад ки зиндагии шуморо куллан иваз намояд. барои ҳамин ҳатман ба Instagram, TikTok ва YouTube каналҳои мо ки Фирӯз FL ном доранд подписатсия мекунем ва наворҳои баъдиро интизор мешавем. саломату сарбаланд бошед. худованд ёру мададгоратон. то бозӣ.